салом алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 20 марти соли 2022 мебошад ва ман ба шумо як навор дода нишон дода ба шумо мегӯям ки чӣ дору задан дар кор кадом вақт. пеш аз гап задани дору дар бораи як чиз дигар қайд кунам ман ба шумо. мана ҳамин ангурро чӣ хеле ки мебинед калта задагим, ин барои пайванд кардан аст, лекин аллакай ин ангур нишона додааст бастанаш ва ман барои заданаш ба шумо мегӯям. бинед, ман ҳамин ангур мана инҷа нишона додааст ангура, дидед? ман ҳамин навдаи ғавсак, ана вай навдачае ки мондед, агар ҳам хеле навда шумо ин ягонта намебандад ва надорад ва намебандад. барои ҳаваи ман бисёр одамоа мебинам ки як навдаи ҳамин хеле навдаро дароз мемонану баъд ҳамин хеле навдачаро дар болош мемонанд дусета карда навдача. донед ки ин навдачае ки ҳамин панҷа задагӣ буд аз биқини барготон ва ё намебанданд, агар борик бошанд ана ин хел бояд ҳангоми задан навдаи шумо ана қадар ғавс бошад. дидед, инаш бастагӣ ваяш бастагӣ не. акун дар бораи дору задан мегӯям. мана ҳозир ман қарор дорем дар минтақаи Хатлон дар ноҳияи Ҳамадонӣ. мана пешаш 1 2 3 4 барга шудааст, панҷум баргаш баромада истодааст майда. ана баъди вай агар ангуратон ана ҳамин хел 5 барга шавад, ҳамааш ай охираш ҳам калонтар шавад, 3-4 барга, пешаш 5-6 барга шавад, шумо 2 миллиграмм шприци 2 граммаро бо доруи топаз пур кунед. такрор мекунам, шприци 2 грамма доруи топаз дар 10 литр об омехта карда ҳамин баргакоро, ҳамин ниҳолоро ҳамин хел шӯед, ҳамин хел ҳамашро шӯед, агар илоҷаш бошад ҳамин хел танаш бо баданаш шӯед, бадани ангурқати топаз. барои чӣ топаз? ин амалро ман барои он мекунам ки ҳар тирамо моҳи август баъд сентябр шудан пас, салхина омадан пас касали анамон ҷел задан пайдо мешавад дуюм маротиба. аввал моҳи июн пайдо мешавад, баъд моҳи гармиба пайдо намешавад, агар нақсҳом токадагӣ бошад баъд моҳи август сентябр пайдо мешавад. агар ҳамун касал шудагӣ бошад, шумо ҳамин топаз қати ҳамун касалро мекушед. ҳамун касал дар ҳамун дарони мухчаҳои шумо ба ҷо шудагӣ буд, микробҳояш, грибокҳояш, замбурӯғҳояш ва ҳозир бедор шуда дар тани ҳамин барг калон шуда рафта зиёд шудан мегирифтанд, баъд аз як моҳ худашонро нишон медиҳанд. лекин шумо ҳозир ҳамин топаз қати шӯед, агар ҳамин касали чанд касалӣ мемурад. 2 миллиграмм, такрор мекунам, 5 миллиграмм накунед ки месӯзонед. 5 миллиграмм дарахт калон шавад, ваяш навдаш бахӯбашад, бад мекунанд. ҳозир 2 миллиграмм. баъд аз он ки шумо ҳамин бо топаз шуштед, ҳамин барги шумо мебиёяд як 30 сантиметр 40 сантиметр мешавад. ҳатман шумо 3 миллиграмм фаликурро мегиреду бо 10 литр об омехта карда ҳаминҳоро мешӯед, ҳамин навдаҳоятонро. фаликур барои касали антрагноз, ҷинҷак мегӯянд ку баргош ҷинҷ мешавад. ана ҳавай вай ана баъди вай бо як 10-15 рӯз гузаштан пас боз як мартиба дига фаликурро 5 грамм карда аллакай мезанед. яку мартиба 3 грамм, баъд 5 грамм. анам хел бор дар давоми ҳамин ҳаёт зиндагӣ, дар давоми инкишофи ангурҳо ман ба шумо гуфта мондан мегирам ки чӣ дору занед. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. худо хоҳад ҳамаи шумо имсол аз хонаҳотон агар гуфтаҳои маро такрор кунед, ангурҳои ширини бомазза бекасал мехӯред. дар паноҳи худо бошед.